Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, дар ин ҷо мо қатъи Лиза, Малика, Лёня ба тестсупорӣ рафта истодем. Барои он ки Лиза ва Лёня пештар гуфтагӣ будам ба санатория мераванд. Барои ҳамин тест супоридан лозим. Мо тестро супоридем. Кӯдакҳо хостанд камтар бозӣ кунанд. хоҳарони азиз, ман ба саволҳои шумо ҷавоб мегӯям ҳозир. Дар комментария навиштанд, ки барои чӣ ман худам модари 4 фарзанд, боз 4 фарзанди русро гирифтам ба оиламон. Барои он ки ман мехостам, ки як духтарчаро тарбия кунам, духтарчаи русро. Ман кӯдаким ҳамин орзу доштам, ки духтарчаи рус дошта бошам. Ҳамин хел намедонам барои чӣ. Ва ман гуфта гузашта будам, ки ин оиларо ман медонистам пештар. Медидам, ки ин кӯдакҳо дар чӣ хел азоби зиндагӣ мекунанд. Ва падару модарашон беаҳамиятанд. Барои ҳамин ман хостам, ки Лизаро гирам ба оилаам. Лекин гуфтанд, ки додару хоҳарро аз якдигар ҷудо намекунанд. Барои ҳамин ман ҳамаашонро гирифтам ва аз он ягон бор пушаймон нестам. Беҳад хурсандман, ки то ҳозир ино бо ман зиндагӣ мекунанд. Албатта душвориҳо ҳам буданд. Аз тарафи русҳо бисёр гапҳо буд, ки барои чӣ фарзандони русро ба тоҷик доданд. Лекин аз опека проверка меомаданд. Ин кор ҳамин хел хостӣ рафтӣ гирифтӣ, ин хел намешавад. Аввал мебиёянд шароити зиндагиятро мебинанд. Чӣ хел, дар куҷо кор мекунӣ, чанд сум маош мегирӣ, ҳамаашро документ мекунӣ, ба опека мебиёрӣ. Ана ҳамин хел қоидаҳо дорад. Ва боз хоҳарони азиз, як маълумотро ба шумо гуфтаниям, ки оилаҳое ки приёмӣ ҳастанд, ҳамун модарои ҳамун оилаҳо, масалан ман, ҳамчун воспитатель, педагог стаж мерад барои ман. Кӯдакҳоро ба оила гирифтан якчанд намуд мешавад. 3 намудашро ҳозир ман ба шумоён мефаҳмонам. Як намуд ин опека и попечительство мегӯянд. Ин намуди кӯдакҳо аз детский дом дар як ҳафта як бор ба хонаи шумо меҳмонӣ мебиёянд. Дар ин барои шумо стаж намерад. Дуюм намуди фарзандро ба оила гирифтан, ин просто опекун мешавед. Ин ҳам ҳамин хел стаж намеравад. Ягона барои ҳамин приёмни модарон стаж меравад. Стажи педагогический мегӯянд. Ана ҳамин хел стаж меравад. Метавонед кор накунед, ана ҳамин хел стаж ҳисоб мешавад. Оянда метавонед пенсия бароед аз ҳамин. Боз хоҳарони азиз, ягон савол дошта бошед, дар комментария нависед. Бо ман муфассалтар ҳаракат мекунам барои шумо видео кунам. Ягон хел савол дошта бошед, ба ҳамаи саволотон ҷавоб мегӯям. дӯстони азиз, ана мо ба хона омадем. Ман барои кӯдакҳо себ заказ кардагӣ будам. Себ овардан 14 кило, себҳои местный. Ба хӯроки бегоҳирӯзӣ
ман ош тайёр мекунам. марҳамат бо мо бошед. баъд ба шумо гуфтаниям ки ман ҳамин сабзӣ, нахуд, ин чизҳоро реза мекунаму тайёр заморозит мекунам, барои он ки вақти бисёр надорам, заготовка мекунам. дар ҳамин ҷо ман бо шумоён хайру хуш мекунам. хона обод бошед.